салом алейкум бародаро. Хай медонед ки мо айни ҳол дар Ташкент қарор дорем. боваркини айди най ҳамин рӯзчи гап задесем ӯзбекия намефаҳмем чалапала. имрӯз баъди ҷанбасти ҳамин конференсиямон хостем як бозорошон тамошо бурем, як вай такси заказ кардем. 6 тем ҳаминҷа ростӣ омад таксимон ози ҳаминҷа бармонда кам штага. дуромадем салом алейк гуфтем, салом алейк гирифт. гуфтем рӯзчи гап занем, ӯзбекӣ пурсем ки акам гуфт тоҷикен. ҳайрон шудем боваркини ин акам. Ака як ҷои Тоҷикистон бошен? Айран Дангара билет клуб. Чанд ай омадем Ӯзбекистон ака? 86. аз соли 86 омадем, ҳаминҷа хондем. Хондам ва милисия кор кардам, пенсия бурамадам, ҳаминҷа арӯз гирифтагам. Оиладор шудем, ҳаминҷа зиндагӣ аз соли 89. 89. аз соли 89. Ака ба чанд қапас Тоҷикистон мерен ака ватанои хидмон? ҳар моҳи август ҳамҷа. ҳар сол а? ҳар сол. Инҷа хона хештароро бародаро ҳам. ҳамаш Дангара. Аз куҷои Дангара гуфтен ака? Себистон. Аз Себистон мешавед? Аз Себистон кантар болотар қишлоқ Эғрон дара. Дангара. О, хайна бародаро диден дар маркази шаҳри Тошкент ина ронанда акам баъси ронанда ина амазда кортон такси акам такси мезана хайна ки тӯли ки ҳамин қадар зиндагӣ карден ҳаминҷа мерен ҳар сол Тоҷикистон эҳсосотон чӣ хела ҳамин Тоҷикистон нисбат ба иҷа ба Тоҷикистон чӣ хела чӣ шакл доред? ҳозир зур ба ҳам дигар омёфт тоҷик-ӯзбек ҳозир меҳмондорӣ шудем. аввал як вақт буд ман 5 сол 6 сол рафта натонистам. виза буд. азоб мекашид. ҳамин 6 сол мегӯем ки ёд мекардем. ай граница урту пара отам меомад наепара гиря мекардам. ҳозир ҳамин рӯзона аз сар гузарондем. очам мурдам ман рафта натонистам. виза надодам. ина дидену акам мега ки аввал аз соли ки ман дар зиндагӣ кардам тӯли чанд солҳо ҳатто дар мурдаи модаршон рафта натонистанд. хай инам як вақт замоне буд ки ҳамин хел буд. чӣ буд ака? Дилмурод. ина акаи Дилмурод худаш додаи Шанлара дар Себистон деҳаи Эғрон айни ҳол дар Тошкент зиндагӣ доранд. як чиз дигарро фуромӯш накунем ки ҳамин парчама диден ҳар ҷое ки хуни нофи инсон ки рехт зери ҳамин парчам дар ҳамин ватани зебо агар 10 сол агар 50 солам ки дар ки ҷое ки зиндагӣ кина накина ҳатман ватанша ёд мекунад. соли хонаҳо як бор меравад ё не бар албат ёд мекунад. сад агар дар ҷои осуда ҳам бошӣ бо ҳамин дилет ба ватан иншолло якане иншолло ки ҳатман ҳар ки ҷое ки бошем мо ҳеҷ вақт фаромӯш намекунем ин парчаму ин ватани ободи хидмона. ёд мекунем, ёд накунем.